Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хонаҳои нав ва заминҳо, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чизи намуди ки реклама бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp иморо кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар хонаи заминӣ, аз территорияи шаҳри Кӯлоб, Ваҳдат, Ҳисор ва Рӯдакӣ ва аз квартираҳои фурӯшӣ боз аз Душанбе, Рӯдакӣ ва Бохтарам ҳастае ва заминӣ фурӯшам дӯстони азиз яъне ҳастае. хоб барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кораи мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомонӣ. навор расони марамат рафтем. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия гуфтага аст соҳибҷон. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагии тайёрае ки як калидор, як ошхона бания дурун шуда, гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, чойлуби ангур, рӯи ҳавлӣ битон, навес, ҷои мошинмонӣ, обсӯди шаҳрӣ, ҳамаш қоидавӣ. ҳар як хонаҳо дар оншон ремонтҳои замонавӣ кардага аст ва бания ҳамаш дар дуруни хона. хона обшон қоидавӣ, ҷои беҳтарин да гирдиванашон полни одамо ҳаста, яъне шаҳри Душанбе колхози Россия ҷои зурур шудае. хоб дастфурӯштам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $70000 бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% $70000 кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, тарафи колхози Россия аст, иҷо худшон ҳамин хеле заминҳошон қимат аст. барои ҳамин кадоме ки мефаҳмад хай шарт нест ки бо фаҳмондан. хоб ин ҳамин рақамошон аст мегафон кор мекунад, ба кадоми шумо ки ҳамин хел хона лозим ки бошад дар ҳамин рақамошон занг занед, дигар маълумотша ба шумо фаҳмонда медиҳанд ва дар ин рақамошонам WhatsApp-ам пайваст дорад. дӯстони азиз, хона арзон ва муомилаи хуб дорад. марамат тамос гиред. агар шумо ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, фирма, чӣ намуди ки дӯстони азиз реклама дошта бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp иморо кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, поёни Чортут, деҳаи Ҳазора. шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, поёни Чортут, яъне ки деҳаи Ҳазора гуфтага аст. ай политехникум то хонара мегӯяд ҳамагӣ 10-15 минут роҳ ҳастае. ҳамагӣ 4 сотиқ замин дорад ки як дар хона времейка дорад, дар теза часпондага аст, фақат як ранг бор мекунем, медорем зиндагӣ мекунем. боз барои 4 дар дигар хона, ошхона, бания, дегдонхона, фундаментош рехтагии тайёрае, гирди хона полни худ маҳкам, обсвета, ҳуҷҷатҳои хонаам 100%, дар наздикиш мағоза чизои лозимӣ ҳастае. ҷош мега ҷои хуба, мега омада бинен, яъне ки мағқултон шид арзон карда метиҳем. дастфурӯштам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 160000 сомонӣ, бо кадом мегирад арзона мешавад. рублкати 850000 рубл мешавад. якум рақамошон аст Билайн кор мекунад, дуюм рақамошон номери Россия аст ки инашам кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо, WhatsApp пайваст доранд. дар кадом рақамошон худатон занг занед. рақамои Тоҷикистон ва рақамои Россия ҳар душ кор мекунад ва имо, WhatsAppшам доранд. дӯстони азиз, як дар хона временка уже тайёр ҳаст гӯя мешавад, фақат рангу бор. боз барои дигар ошхона, бания, хонаҳо, фундаментош рехтагӣ тайёрае. ин або видео шумо аст, видеошам тамошо кунем, баъд хулосатонро бароварда дар рақамошо занг занед. чӣ хеле гуфтум, нархи хона 160000 сомонӣ бо муомила ва савдо дорад. марамат тамос гирем, ба дигар маълумотша ба шумо мефаҳмонам. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, яъне ки тарафи колхозот аз Бохтар, аз шаҳри Бохтар болотар, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, кӯчаи Файзали Саидов гуфтага аст, пеши военкомат ва пеши бозор. бениҳоят мегӯяд ҷои хуб дорад, мегӯяд сентра, мегӯяд ҳама чизи лозимӣ дар пешаш. банк, мағоза, аптека, балница, обшим, военкомат, ҳама чизои лозимӣ дар пеши хонае. ҳамагӣ мега 1.8 сотиқ мегӯяд замина, қариб ки 2 сотиқ замин, 4 дар хона кардагии тайёр, 3 дар хонаш ремонтҳои замонавӣ дорад. як коридор, ошхона, бания, кухни, хона, яъне бо бисёр шош, яъне фурӯхта мешавад.
обсвет дорад, долон, стиральная машина, кухонный гарнитур, термиз, кондиционер, вообще, яъне ки ҳамаш ҳаста. В общем, стиральная машинаш автоматика мегӯяд қиматоша ва дутага телевизор. В общем, ҳама чизои лозимӣ барои зиндагӣ ҳама чӣ дорад. Кухонный гарнитур, мисол термиз, кондиционер, стиральная машина, дутага телевизор, ремонтҳои замонавӣ, гидаш маҳкам, обсвет, ҳамаш қоидави бардорон. Ба мошинам алиш мешавад. Ҳозир мегӯяд ки мошине ки дар Россия бошад мегӯяд алиш мешавад. Кадоми сумкате мегӯяд нархи хона 300 000 сомонӣ аст бо арзон мешавад. Кадоме ки ба мошин алиш мекунад, ягон Hyundai Solaris ё ягон Toyota Camry, ягон намо дигар мошино бошад, дар Россия мегӯяд алиш мекунем. Агар шумо харидор бошед дар рақамҳои Тоҷикистон занг занед, агар ки шумо ба мошин алиш мекардагӣ бошед, дар ин рақамҳои Россия нависед ё ки занг занед, имо WhatsApp дорад. Рақамҳои Тоҷикистон одамои харидор барои алиш мекардагӣ ин рақамҳои Россия. Ба ягон намуд мошинои соз бошад дар территорияи Россия бошад мегӯяд алиш мекунем. Кадоме ки сумкате мегирад мегӯяд 300 нархша бо арзона мешавад. ҳуҷҷатҳои хона 100%, хай бо дигар маълумотҳои аниқ ва пурраша мегирен. Хона обшим бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ қоидавӣ. ҷои зури зур дар мегӯяд омада бинед. Дӯстони азиз, бисёре баъд такрор намекунем. Хай кадомтон ки мехарен, ин рақамҳошон ҳардашон кор мекунад, дигар маълумотша аз соҳибошон гирен. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати Навбаҳор гуфтагааст, қишлоқи Наврӯз. Пешики ҳамаи чизои лозимӣ дар пешаш. ҳамагӣ 33 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардагӣ тайёр, як коридор, як ошхона, як баня, як дегдухона, дарахтони мевадиҳанда, обсвет гирдаш полни ход маҳкам. Дар пеши хона мегӯяд масҷид, дар пешаи мағозаҳо, дар пешаи мактаб, роҳи калон ягон камодӣ надорад. Чойлоби ангури калон обшим, яъне чӣ хел гӯем, бе ягон таъриф хона обшим ҳама чӣ дорад ва ҷои беҳтарин дай. Навбаҳор, қишлоқи Наврӯз, яъне ноҳияи Кушониён, шаҳри Бухтар. хоб дастфирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $50,000 бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, ин ҳамин рақамҳошон аст мегафон кор мекунад ва ҳастанд рақамҳои Тиселшон. ҳар рақамҳошон кор мекунад, метавонед ки аз ҳамин ака дигар маълумотҳои пурраша гирен. одамоне ки наличка мегиранд мегӯяд арзонтар мешавад. ҷош мегӯяд ҷои беҳтарин. хай ин ҳамин чизе ки ман маълумот додам, ин маълумотҳо аст, бо ягон маълумотҳои иловагӣ худ рақамҳошона зам мезанед. дидем ки хона чӣ хел тоза ва озода, чӣ хел проект дорад, ҳамаш қоидави расход кардагианд. 50 ташон мегӯяд одамои харидор бо муомила ва савдои хубам дорад. хай бисёр такрор намекунем, марҳамат дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, кадом намуди реклама ки дошта бошед, хонаҳай, заминаи, квартираи, мошинаи, ягон маҳсулотай, чӣ намуди реклама ки бошад, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp иморо кунем, мо оянда фурӯшда мегузорем. агар ягон хонахар ки бошад, дар комментария нависед, мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда баҳри шумо видео карда пеш кунем. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ аст ки аз территорияи Душанбе, пойтахт, дар ноҳияи Шоҳмансур, пеши аэропорт гуфтагааст Сойбуш. духонага квартира аст ки дар 12-ум ошӯна қарор дорад, 65 квадрати метр. дар они квартира хела кушод мумкин ки сехонагам када тонен. духонага 12-ум ошӯна, 65 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои беҳтарин, обшим ҳама чӣ дорад. пешаш дар наздикиш дар мағоза ҳама чизои лозимӣ ҳаст. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, аэропорт гуфтагааст Сойбуш. хоб дастфирошна мегӯяд мефурӯшад бо нархи 320 000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад бо арзон ва муомилаш мегӯяд дар назди квартира. хай рафта бинем ба кадоме то ки маъқул шуд, бо мурсу мумкин арзон када мегирем. ин ҳамин рақамҳошон аст, тисел кор мекунад, бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо дӯстони азиз гирем. агар ки имконият ки бошад, программа VPN скачат карда баъд навораи тамошо кунанд, хеле барои мо кори хуб мешавад. чӣ намуд мисол хона, замини, мошине ки мехарен, дар комментария нависед, мо ёфта ба шумо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восет, дар рӯпарӯи қишлоқи Эмомалӣ гуфтагааст. аз сентр мегӯяд айрои Калон ҳамагӣ мегӯяд 1,5 километр роҳ аст.
ноҳияи восе деҳаи кадучӣ рӯпарӯи қишлоқи эмомалӣ 6 сотиқ замин маҳсулот астае ки 4 дар хона фундамент рехтагӣ тайёрае ҳуҷҷатҳои хона мега 100% сертификат дорад об свечам ҳаста гирд ва нашта устарако одамо ама яъне ки зиндагӣ доранд замини нав аста метавонед ки шумо хона карда уже зиндагӣ кунед дастфирошам мегад фурӯхта мешавад бо нархи 41 000 сомон дӯстони азиз ака чанқа арзон мекардагишан нагуфтиянд 41 000 сомонӣ гуфтага тамом ягон чи арзон мекунад намекунад инаша ягон чи нагуфтааст 4 дар хона мега якта калидор мегад фундаментош рехтагӣ тайёрай ина хай суратош инами аста бо метавонед ки инами рақамошо вавилона дига маълумотҳои пураш агар хай нархшам қимат надаем 41 000 сомонӣ ба кадоме ки аз территорияи восе ки лозим бошад марамат замина айдастати нархаш арзон мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа дар пеши автодром гуфтага аст соҳибош яъне ки рӯпарӯи автодром доми кирпичнӣ духонага квартира аст ки сехонагаш кадаган дар чорум ошина қарор дорад 50 квадрати метра бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня балкон калидор обшим ҳамаи дорад дом мегад кирпична мегад наздикии вокзал ва пеши бозори нихи рӯпарӯи автодром агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед фаҳмидан метавонед ки бо дигар маълумотша гирен дом чорошона дастфирошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ боз муомила дорад чанқа арзон мекунад инаша ягон чи гуфтагӣ нест то қассуми холӣ мегад алиш палиш ягон чи гуфтагӣ нест хоб ин ҳами рақамошон аст кор мекунад кадоми аз шаҳри бохтар ки ҳамин территория дорукӯ бошад ҳамин хел квартира метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша гирен лайкора занед фаромӯш накунед ва навора падисаш кунед мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт пеши бозори гипразем гуфтага аст рӯпарӯи масҷид якхонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 45 квадрати метра медарои мегад зиндагӣ мекунад ремонт дорад дом мегад доми дуэтажа аст мегад соҳибшо дӯстони азиз якум ошона шуда қарор дорад обсодаш ошхона банямаш қоидави ремонтҳои замонавӣ рӯи парои масҷид ва пеши бозори гипразем хай бозор дар пеш шуда ҳама чизи лозимӣ ҳаст яъне ки бозор дар коша мерай харида мекунӣ меои зиндагӣ кардан мегирӣ нархаш бениҳоят арзон дастфирошам мегад пул дар кора мега мефурӯшад бо нархи 165 000 сомонӣ бо арзона мешавад 45 квадрат мумкин ки духонагам када тонин хай дуошона дом мега не ки наметавонад чӣ хале бошад дуошона дом мега дар якумаш ин ҳами рақамош аст билайн кор мекунад ба кадоми шумо ки лозим бошад дигар маълумотша занг зада аз соҳибашон пурсем дӯстони азиз чӣ намуд реклама ки дошта бошед роҳи кунед мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем ва дар имрӯза навар ҳамқа хонаҳои фурӯшӣ буд то видеои оянда